Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман, подписчикои канали ман, апаҷонои меҳрубони ман, хоҳаракҳои ширини ман. Хушомадед ҳама каса ба канали ман. Ман хурсанд ҳастам, ки шукронаи Аллоҳ обуначиҳои беҳтарин дорум. Апаҷону хоҳарҷонои меҳрубон дорум. Иҷода бошад, тарзи тайёр намудани як намуд салати болаззатро пешкаш мекунам. Марҳамат тамошо кунед. Маҳсулоташ бошад гӯшт, лаблабу, пиёз, зелёни гарох, тухм дар кораи, бодиринг, майонезу укроп дар кораи. Бодирингаш бошад, дӯстони азизам, бодиринги салёни кадагӣ дар кораи. Баъд аввал мегирем пиёза майда када реза мекунем хушрӯ када. Дар сковородкамон бошад камакак роған андохта пиёза мезирбонем. Апаҷону хоҳарҷонои ман, ба иҷода бошад наворум дар музика намондум. Бисёри подписчикҳо менависанд, ки апа музика монен, хоҳарҷон музика монен. Бисёрашон менависанд, ки бе музика монен. Бовар кунед, дар байн мондам, намедонам музика монам, музика намонам барои шумо. Мақсад ки хай якума кӯшиш мекунам, ки музика намонамо. Бо яхе мақсад подписчикои меҳрубонам менависанд, ки апа бе музика маънӣ надорад. Мақсад музика монем бо беҳтарин меша, влогтон хушрӯ меша. Ина иҷода бошад, дӯстони азизам, пиёза хай бирён кардистам. Ин наворма бошад, дар шаб навор кадагию. Мегӯям ки рӯзона кором бисёра, успед намекунам. Чӣ хела ҳавлида ки зиндагӣ мекунам, кором бисёра. Ба ҳамин хотир бисёри влогҳои ман шабда хай навор кадагиай. Иҷода хай газ дамондум, газ монд хай баландай. Гуфтам тестарак мақсад пиёза зирбонда гируму. То пиёз бирён шудан бошад, иҷоя хай салата маҳсулоташ ҳамаша айтёрка мегзаронам. Кадомиш ки мақсад айтёрка мегзарондагиай, айтёркашон мегзаронам. Кадомиш ки реза мекардагӣ боша, резашон кадагӣ. Ман инҷа хай наворда тамошо кунед. Инҷа ба дар комментариётон ҷавоб мегӯям. Апаҷону хоҳарҷоное, ки нависен пухтупазҳои бисёр монем барои ида. Дӯстони азизи ман, инами влогҳои мана ютуб канал маҳӯи кадан ман 1,5 сол шуд. Ҳамқа шуда. Бинен ҳама намуди пухтупазҳо ҳастай. Бовар кунед, ай причуда сар када, причуда чанд намудаш пухтагим мақсад. Торт ҳастай, пирожни ҳастай, чанд намуди торт пухтагим, самбуса ҳастай. Якта влогум 130,000 просмотр доштак. Ҳами ба наздикӣ намедонам чӣ хеле, ки ҳамун видеом удалит шудай. Дар ӯ 3 намуд самбуса пухтагиум да. Самбусаи гармошка пухтагиуму, самбусаи вай туркӣ кадагӣ будуму, бо самбусаи ҳами обични секунҷа кадагӣ будум. Вай влогум хай удалит шудай. Не ки дига наворум, ба фикрам ҳамаш ҳастай, дӯстони азиз. Бинед ҳама намуди пухтупаз ҳастай. Чакчакҳои хушрӯ ҳастай барои зеби дастархон мақсад. Пирожни, самбуса, ҳама намуди чӣ ҳастай, дӯстони азизам. Влогҳои пешинама бинед. Хай бо ман кӯшиш мекунам рӯзои бекорим, ки пухтупази нав барои шумо меяд. Рӯза бо насиб иншоалло пухтупазҳои нав мекунам. Хай иди қурбон да, мо хай қурбонӣ дар хонаи очаҷон меем, уҷа мерем, уҷа қурбонӣ мекунам. Уҷа даем хай. Хай бо уҷа навор мекунам пухтупазҳоя. Бо ҳавои тоза дараи алмосӣ дар очаҷонам хонаи тамам ҷода зиндагӣ мекунем. Хай бо кӯшиш мекунам, ки наворакҳои нав баҳри шумо монам. Ай ҳавои тоза, ай тарафи алмосӣ, хай навораи беҳтарин мекунам иншоалло. Соғу саломат бошам. Мегӯям ки ман кӯшиш мекунам барои шумо як ритсепти нав, як влоги нав монам. Хай дӯстони азизам, дар ҳамаи влогҳом гап мезанам, ки ягон ритсепи ман хато нестай. Чӣ ритсепе ки ман мемонам, ба дили пур ритсепҳои маро мақсад гирен, тайёр кунен. Ягон ритсепи паноҳӣ надорум. Як чиз ки тайёр кунен, мақсад хоҳарҷонакое ки нав ёд мегиранд, апаҷоное ки мақсад вақт надоранд, нав мақсад ёд мегиранд. Барои ҳамин шумо мемонам, ки влогҳома тамошо кунен, дастгирӣ кунен. Мақсад як чӣ барои худтон омӯзен, апаҷону хоҳарҷонои ман. Кӯшиши ман мақсад барои шумо. Ҳу чизие ки ман тайёр мекунам, фарзандои ман мехӯранд, мақсад меҳмонои хонаи ман кадоме ки мебиям мехӯрад. Не ки ритсепш барои шумоя, ки як чиз омӯзен. Якта комментария апаҷон навистиянд, ки ту тайёр мекунӣ, бо фарзандакот нӯши ҷон мекунӣ. Ҳо апаҷон, шукри худо, мо тайёр мекунем. Шукри шавҳари меҳрубонам, ки моя ин қадар хушрӯ нигоҳ мекунанд. Шукронаи худованди меҳрубон. Ҳазорҳо бор пеш Парвардигор шукрона мекунам, ки ин қадар шавҳари меҳрубон дорум, фарзандакои ширини дустурӯяк дорум. Апаҷону хоҳарҷоно, ҳами главни дар зиндагӣ хушбахт бошӣ, фарзандако, шавҳарат катӣ, ҳама чии дунё ку мешудай. Ҳазор бор шукр кардан дар кор. Занҳои муҳтарам, иҷода бошад як хоҳаракмона ба шумо муаррифӣ мекунам, ки курси забонҳоро меомӯзонад. Айни ҳол бошад, забони русӣ курс кушодагиай апаи хоҳарои мо омӯхта истоданд. Ҳозир бошад барои рафтан омадани мо забони русӣ ҳатмист. Бисёри занҳои мо дар ғарибиай.
фарзандҳоро мактаб мебаранд, садик мебаранд. вақте ки забони русиро надонем, азоб мекашем. барои забони русиро омӯхтан завқ дар кора, ҳавас дар кора. барои ҳамои най хоҳаракмон бо нархи дастрас забони русиро барои шумо меомӯзонад. бонувони муҳтарам, дар хона нишаста забони русиро аз худ кунед. марҳамат, ба рақамҳои рӯи экран буда нависед. ин хоҳарҷонмон бо озмун метия. баъди ҳар як моҳигӣ дарс метия, савол-ҷавоб мекуна. кадом шахсе ки ғолиб мебироя, ҳамон одама як моҳи дигар бепул дарс метия. як моҳ пеш ҳамин хоҳарҷонмона рекламаша монда будем. бисёри одамо рафтиянд, бисёри хоҳарҷону апаҷону рафтиянд, дарс омӯхтиянд. ин ҳамиҷода отзифҳошона мемонам. бинен забони русиро чӣ хел омӯхтагиянд, чӣ хел хурсанд, дуо дода бо баромада аз группашон мераванд. чандта апаи хоҳарро раҳматнома навистиянд. даже навистиянд ки мо дар хона нишаста забони русиро намедонистем. барои документ, барои ҳама корҳоямон шавҳаромона мегуфтем. хирсан шидиянд ки забони русиро аз худ кардем. барои ҳамо апаҷону хоҳарҷоно ба рақамҳои рӯи экран буда нависен, забони русиро аз худ кунен. ҳар боре ки рекламаи ҳамин иродаҷона бовар кунед, духтаракома мемонам дар ютуб. ҳамхе мега апаҷону хоҳарҷоно мега, ҳамхе дарсгир мада бисёр мебия мега, ман хирсанд мешам мега ки занҳои тоҷики мо забони русиро мехостиянд ки ай худ кунан. апаҷон мега бовар кунен ҳамхе ай ман миннатдоргӣ мекунам. иродаҷон духтараки ба муомила, ҳамхе хушрӯ забони русиро ба шумо меомӯзонад. духтараки ба тарбия. якумин духтараке ки дар ҳамин ютуб забони русиро ба занҳои мусулмони худмон меомӯзонад. бисёр занҳои худмонда дар магазинҳо ёрдам додагӣ мега забони русиро намедонистанд мега мушкилӣ мекашанд. бо духтарҳо ҳамхе фаҳмидум ки чанд духтар ай иродаҷон дарс гирифтай, бо худаш рафта курсу ҳуйкадай бо забони русӣ дарс додаистай. чӣ хел мефаҳмед духтаро? бинед ки иродаҷон чӣ хел хушрӯ ёд додай ки о духтарак бо рафта курсу ҳуйкадай худашта бо духтаракҳои дигара қабул када дарси русӣ додаистай. марҳамат кунен апаҷону хоҳарҷоное ки забони русиро аз худ каданен, комментарияда боша силкаи ватсаби иродаҷона мемонам, нависен дароин забони русиро аз худ кунен. иҷада боша ин ҳама чизакое ки салата ман реза кардам, гирифтум дар коса андохтум. бисёри чизош хай бенамак ҷӯшондагия, тухмаи лаблабу, гӯшта ҳаминое бенамак ҷӯшондагиё. барои ҳамо ай болошон боша бинед намак кадагиё. баъди намак кадан бошад, укроба мегирем, реза мекунем майда када, дар ҳамин косамон меандозем. баъд пиёзе ки зирбондагиём сирхак мекунем, свеча тилоранг мекунем. ай болои ҳамон укроб ваям меандозему. 3 қошуқ майонез андохта ҳамаша хушрӯ алараш мекунем. баъде ки хушрӯ алараш кишид, баъд зилёни гароха ай болош меандозем, камтараки дига якҷоя мекунему. хай дар тарелка, дар стаканчико, чизе ки маъқул айтона барои зеби дастархон, барои зеби ин пеш идай, барои ида рӯи дастархонда беҳтарин ороиш айда духтаро. баъд апаҷону хоҳарҷонои ман як чиза дар саршави влогда гап назадам. ҳамин гӯшти ки ман салат кардам, ҳамин гӯшт бошад овпаз кадагӣ айда, мақсад бирён кадагӣ неста, овпаз кадагӣ. инам хе 3 қошуқ майонезам меандозему, якҷоя мекунем. хай ба хости дили худтон ай ҳамин ритсеп агар карден, хоҳен майонезша бисёртар кунен, хоҳен агар майонезша камтар кунен. мақсад ба хости дили худтон айда духтаро. иҷа боша баъди салата тайёр кардан, хай навор кадагиёму. баъди навори салат боша камтарак хонама румтур кадагиём. шукронаи худо хай ремонтҳои ман буд шудан гӯемам хай мешавад. хай ҳавли павлиҳом камтар мондагӣ ки вайшам хай оста иншоалло мешавад. бовар кунед мо чанд моҳ шуд ремонт кардистем ҳамин одамизод ҳамин чӣ халай хай ҳамин то рӯзи буданша фақат меҳнат мекардай, кор мекардай, хона удар мекардай да. якта дута хона боша хай мақсад якдам дар ремонт мекунӣ буд мекуниша. шукри худо ман 5-6 дар хона, кухни, баняш, дадрон ҳамаша мақсад якҷоя кадагӣ ки ҳастам. ҳамаша хай бо ремонтакои нав карсудем. хай шукронаи худованди меҳрубон. хай дар зиндагим шукр мекунам ки шавҳари меҳрубон дорум, ба хонаводари хушрӯ, хай ба зиндагии тинҷ расондагиай ман 100 бор шукр. иҷа боша ин иҷа калидормай
ай ҳамун дарое ки заказ кардагӣ будем, навори пеши номда гуфта будум ку ин овардем, хай дарора усто часпондак. Хай иҷада якта хона отдельно истида, якта иҷа хона отдельно спальня кати баняшай ани дари ростакӣ боша дута хонаай. Хонаи бачаҳо майда, ҷойи хоби бачаҳо майд. Хонаи духтарчам ис отдельное. Беғарзи иё боша бо якта кухни отдельно дорум, якта меҳмонхонаи дароз. Ида влог партофтагӣ будум ку анаму хонае. Ина иҷа боша хай спальни монай. Ҳамаи хонаҳом рости абой кадагӣ будан. Иҷа нав буромадагӣ атлас будае ку ин хонамуна хай атлас задем, нав охирон ҳамин хонамуна ремонт када шидем. Иҷа хай ҷойи телевизорае, пеш телевизорае хай насиб када боша телевизоршам мегирем мезанем, парда мардошам мегирем мезанем. Хай шукри худо хонааком хай буд шуд, 100 бор шукр мекунам. Иҷа боша пеши телевизормон, ҷойи телевизормона хай ҳамин декорҳои нав буромад кадагӣ. Ин хонада хай баняшам да ҳамин дранакшай. Хай иҷада бо ҷойи печкаям дорем. Хай пеш печкамона кафел задагием, то болои поёна мақсад кафел задагием. Чӣ хела зимистонда хай яки сиёҳӣ мереза гуфта. Иҷа боша навора ба анҷом мерасонам. Хайр дӯстони азизам, то наворҳои оянда.